ҳангоми солҳои 90 аввали солҳои 2000 ассотсиатсияи футболи хурди шаҳри Душанберо марҳум Алишер Авонов ташкил карда буданд ва он мусобиқаро дар боғи марказӣ мегузаронданд. дар мафкураи мардум футзалу футбол як чиз буд. Футзал ба поаш рост набуд. Ну, условия тяжелые. Во-первых, мы играли только в парке, на резиновое поле. Качество, конечно же, оставляло желать лучшего. тахмин як ҳафта баъд чемпионати осиё оғоз мешуд, аммо мо барои тайёрӣ дидан ҷо надоштем. Именно для развития футзала в Таджикистане нужно было строить инфраструктуру, нужно было, чтобы было молодое поколение. Якум бозӣ тарс хела зиёд буд, аммо вақте мо гим нафаҳмидем, гим нашунидем, ҳамон тарс бовар мед тамоман гум шуд. ҳафт сол пеш мо орзу ҳавас мекардем тими миллии мо дар чемпионати ҷаҳон баромад. парастории роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон бисёр аҳамияти калон дорад. таърихи футзали тоҷик чандон тӯлонӣ нест, аммо дар ҳамин масири кӯтоҳ мо тавонистем ки ба муваффақиятҳои бузурге ноил шавем. мусобиқаи якуми футзал дар Тоҷикистон ин ҷоми Александр Кисаров дар соли 92 шуда гузашт, ки дар он агар хато накунам 20 даста бозӣ кард. Дар онҷо дастаи Помирам бозӣ карда буд ва дастаи Ригатер ва дигар дастаҳои Ситора ва дигар дастаҳои пурқуввате ки ҳама солҳо дар Тоҷикистон буданд бозӣ карданд. боғи фарҳангӣ фарватии шаҳри Душанбе дар инҷо як майдончаи варзишӣ дошт. мусобиқаҳо зиёд мегузаштанд. дар ёд дорам мо аз дастаи боварии шаҳри Кӯлоб омада дар инҷа дар мусобиқаҳо иштирок мекардем. ҳамон вақтҳо дастаи пурқувваттарин дастаи ирригатори шаҳри Душанбе буд ва дастаҳои Бонки Миллии Тоҷикистон ҳам бисёр хуб баромад мекарданд. дастаҳои Читак буд, як дастаи ҳамин корхонаҳои хориҷӣ ки дар муқими шаҳри Душанбе фаъолият мекарданд, ҳаминҳо қариб ҳамаи ҳаминҳо дастаи футзал доштанд. агар дар бораи сарнавишти футзал дар Тоҷикистон гап занем, ман ду нафарро метавонам номбар кунам ки онҳо он қадамҳои аввал дар футзали Тоҷикистон шуда буд. онҳо карда буданд. ин Дамир Камолдинов буд ки дар роҳбари шуъбаи футзали Федератсияи футболи Тоҷикистон буд ва Алишер Авонов ки ассотсиатсияи футболи хурди Тоҷикистонро ташкил карда буд ва онро роҳбарӣ мекард.
агарчи чемпионати ягонаи кишвар фаъол набуд, аммо мунтахаби тоҷикистон дар мусобиқоти байналмилалӣ ширкат мекард ва воқеан баромади мунтахаби футзали мо чандон бад набуд. аввалин бор расман тими мунтахаби тоҷикистонро ба ҷоми осиё таклиф карданд, ки дар эрон баргузор гашт. аввалин бозӣ гӯем ки тими миллии тоҷикистон соли 96 баргузор гашт бо роҳбарии ғуломайдар, Владимир Ғуломайдар, ки дар он ҷо баъдан собиқ мураббии тими миллӣ Дамир Камолиддинов бозӣ мекард, Алишер Абдуразоқов, Анвар Мирзоев, Қосимҷон Ҳамроқулов буданд, Николай Иванов буд бачаҳо, баъд Ибод Қаюмов Шодравон мураббии тими ҷавонон буданд дар футбол. Унҳо иштирок кардем. Мы целый год держали деньги, экономили, чтобы только сборная поехала на чемпионат Азии участвовать. Вот. Ну, естественно, вот тоже, кто доставал обувь, у того была нет, в основном в этих полукетах. И уже тогда, вот, когда мы, ребята, выходили, зрители видели, удивлялись, некоторые смеялись в начале, когда сборная в такой обуви выходила. Но когда начинала играть, уже мнение у них менялось. Уже понимали, что уровень хороший. чемпионати осиё соли 2005 буд дар шаҳри хошимини ветнам баргузор гардид. ин мусобиқа барои мо бениҳоят мусобиқаи хотирмон буд, чунки аввалин бор дар чунин мусобиқаҳои бонусуд иштирок мекардем. мо дар гурӯҳи худ се бозӣ гузарондем. Бо бозии аввалин бо Тайпеи Чин 4-2 ғалаба ба даст овардем. бозии дуюм бо Қатар буд 7-3. инам ғалаба ба даст овардем ва бозии сеюм аз ҳама бозӣ гӯем ки сангин буд барои мо, чунки баъди қисми аввали бозӣ мо 4-1 бозӣ ба ҳисоби ба фоидаи дастаи Кореяи Ҷанубӣ буд. дар қисми дуюми бозӣ бачаҳон аз худ як иродаи қавӣ нишон доданд. мо ин бозиро бо ҳисоби 8-6 ғалаба кардем ва дар ҳаштгонаи беҳтарини 2005 дохил шудем, ки фикр мекунам барои бори аввал натиҷаи ганда набуд. Тогда даже был случай интересный, как раз вот 5-3, когда Южную Корею наша сборная выиграла. В то время проходила встреча в Южной Корее, Джаноби Оли был в Южной Корее, и там нам рассказали ребята из протокольной группы, что во время встречи подошли, сказали, что вот сборная Таджикистана выиграла сборную Южной Кореи, прямо на встрече имаму Али Шариповичу об этом передали. Вот так вот. Приятно было тоже. Ну, исходя из таких условий, если брать, и начинали, вышли на чемпионат Азии в участие, нормально было. То есть условия тяжелые были, играли в кетах за $1 и выигрывали такие команды, как Южную Корею. Это нормально было для нас. вақти сармураббии тими миллӣ Дамир Камолиддинов моя даъват карданд ба тими мунтахаб, бовар кунед, то саҳара хоб будагӣ нест. Якум бозӣ дар давлати Кувайт бо тими миллии Кувайт буд. ҳамқи тарз буд ки мо дар ҷои нишасти ҳайати эҳтиётӣ шида будем. вақте ҳамин мураббӣ нигоҳ мекард тарафи мо ҳамон ба ҷо мешудем ки ягон каси моро надаронанда бозида, барое ки тарз хеле зиёд буд. вақте мо гим нафаҳмидем, гим нашунидем, ҳамон тарз бовар кунед тамоман гум шуд. ҳатто як гол ам зада будам ҳамон бозӣ. Lúc này thì Tajikistan đã xin hội ý lần đầu tiên trong hiệp đấu thứ nhất này. солҳои аввали фаъолият футзали тоҷик мисли кӯдаки ҳамакнун роҳгардон ба дастгирӣ сахт ниёз дошт. дар аввал чемпионати серияи про вуҷуд надошт ва бозиҳо дар доираи мусобиқаҳои мухталиф баргузор мешуданд. У меня был однокурсник с параллельной группой Кумрон Шодиев. Мы вместе решили создать футзальный союз Таджикистана. В 2010 году, это было где-то в декабре, мы получили лицензию от Министерства юстиции, создали ассоциацию. И в 2011 году мы провели первый кубок по мини-футболу, он назывался Elite Cup. Мы провели его в Арзобском ущелье на 35-й километр. Тогда мы собрали 6-7 команд, и, если не ошибаюсь, чемпионом того турнира стала команда «Газпром» под руководством Хуршеда Пирова.
дар аввал имкониятҳо маҳдуд буд, имкониятҳои молиявӣ. Мисол дастаро ташкил кардан бисёр душвортар буд, ҳозир шароитҳо хубтар аст. лекин нафароне кор мекарданд, ки бо дасту дили тоза ба кори худро дӯст медоштанд. Барои ҳамин ташкил карданд иттиҳоди футзали Тоҷикистонро ва соли 2011 ба фикрам хато накунам серия А ва серия Б ташкил шуд. аз аввал футболи калон бозӣ мекардем, баъди ки ҳам бозии серия А гуфтем чихел соли 2012 дар варзоб мегузашт, ҳамонҷода рафтем бозӣ кардем, чихеле ки шавқовартар шуда, бозии майда тез бозӣ мекунӣ, хеле шавқовартар шуд. Турнир всем понравилось, было очень много гостей, несмотря на то, что он был вдалеке от города. Игры там проходили в выходные дни, суббота, воскресенье, как раз это весна была того года. И там появилась идея создать регулярный чемпионат по мини-футболу для любительских команд. дар қатори саломадони футзали ватанӣ ки тавонистанд дар шароитҳои мухталиф ному нанги миллатро ҳифз кунанд, сарсупурдагоне ҳам пайдо шуданд, ки ба хотири рушди футзали ватанӣ дастаҳо таъсис доданд. муҳаббат ба ватан, муҳаббат ба модар, муҳаббат ба футбол. соли 2013 дастаи футзали Соҳраро ташкил додем. номи дастаро Соҳра монем, номи модарҷона монем. ва ҳадафу мақсад мондем, ки оянда дастаи мо дастаи бояд пурқувват шавад. футболистои нағз тайёр кунем, тарбия кунем ва ватан ва халқи ватан, миллат хизмат кунем. пас аз он ки соли 2014 сол аз тарафи пешвои муаззами миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон шудани соли оммавии футбол, мо хостем дар асоси ҳамин дастур як саҳми худро дар рушди футбол гузорем. орзу доштем, ки ақаллан як бозингари тими футзали Сипар дар тими миллии ҷумҳурии Тоҷикистон баромад кунад ва дар он як саҳми худашро гузорад. дасти рашк, дасти кормандон шуби минтақаи Бонки Миллии Тоҷикистон ташкил карда шуд ва дар тамоми мусобиқаҳое, ки дар байни дастаҳои ташкилотҳои қарзии вилоят ва дар баъзе мусобиқаҳои дар сатҳи шаҳрӣ ва вилоятӣ фаъолона иштирок мекардем. ҳадафи асосии мо ин тарғиби тарзи солими ҳаёт ва вусъат додани футзал ва бисёртар ҷалб намудани коргаронон ба соҳаи варзиш ба ҳисоб меравад. баъди ба вазифаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон интихоб шудани Рустами Эмомалӣ, тамоми низоми футболи меҳан симои нав гирифт. кори мураббиёни футзал ва интихоби дастаҳои якачин ба шакли талаботи муосир ба роҳ монда шуд. таъсиси серияи проро марҳилаи нави футзали тоҷик номидан мумкин аст. соли 2014 серияи про ташкил шуд, ки аввалин чемпиони он дастаи Дисинвест буд. баъдан дастаҳои Сипар, Соло Компания ва Истиқлол ин унвонро ба даст оварданд. бозингарони дастаи Истиқлол акнун ҳадду канор надорад. якум сол иштирок кардам, ҳамчун як тим дуруст кардам. баъд дуюму сеюм сол ҳамин тим барои медалҳои тилло мубориза бурдам ва хушбахтона дар ҳамон тим ман мураббӣ будам. дар соли сеюм мо қаҳрамони Тоҷикистон шудем. алон феълан қаҳрамони Тоҷикистон ҳастем. агар мо 10 сол пешро бидигарем ва хулоса кунем, ман фикр мекунам, ки пеш аз ҳама дар мафкураи мардум
футзалу футбол як чиз буд. Футзал як ҳузур дошт, қарор дошт, аммо ба поаш рост набуд. асосан марҳилаи нави рушди футзал дар тоҷикистон дар он вақт оғоз шуд ки президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ пешрафти футзалро дар тоҷикистонро таҳти контроли худ гирифт ва зиёдтар ба он таваҷҷӯҳ кард. бовар дорам ки чорабиниҳои мазкур барои рушди минбаъдаи соҳа заминаи мусоид фароҳам оварда дар таърихи ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ саҳифаи наверо оғоз мебахшад. бо ташаббуси муҳтарам роҳбарияти олии кишвар ва шаҳрдорӣ имрӯз дар шаҳри душанбе зиёда аз 300 майдончаи сунъӣ қарор дорад ки ҳамаи ин чиз сабаб мешавад ки бозам бозингарои нав, бозингарои беҳтарин ки рафта рафта то дастаи мунтахаби миллиро бозӣ мекунанд, ин ҳама ин чиз сабаб мешавад. яъне ки ҳар сол мо ислоҳот мекунем, мо таҳлил мекунем ки чӣ корро мо метавонем анҷом кунем ки бозам футбол ҳамчун варзиши маҳбубтарини тоҷикистон бозам беҳтар шавад. мо таваҷҷӯҳи зиёд ба чемпионати дохила кардем, яъне ки даста ҷалб кардем ва мусобиқаҳоро дар сатҳи зарурӣ ки лозим буд гузарондем. агар қиёс кунем, шахсан ман аз нигоҳи ки худам бозӣ кардам камбеш тасаввурот дорам гӯям дар бораи футзал хеле пешравиҳо аст. бозигузориҳои ба футзал хос зиёдтар аст. ҷиҳати шароити гӯям толорҳо ҳам ҳозир хеле беҳтар шудагиаст. ҳозир корҳои нотамом ноанҷом ҳам ҳаст, яъне бисёр аст ва фикр мекунам мо як чемпионат дорем ва оянда мехоҳем лигаи якум ва лигаи кӯдакона, лигаи донишҷӯён, мусобиқаи байни бонкҳо гузаронем ва ҳамин яъне футзалро рушд диҳем. то он ки дар кишвар толорҳои ҷавобгӯ ба меъёрҳои замонавӣ пайдо шаванд, ба қавли чандин об ба сар гузашт ва як насли футболӣ насли дигарро иваз кард. футбол ва футзал умуман варзиш дар сиёсати имрӯзаи мо ин на танҳо як варзиш аст, чунки тавассути варзиш мо бояд насли бақувват, насли дурандеши мамлакати худамро омода кунем, тарбия кунем. тарбия намудани насли наврас дар соҳаи ватандӯстию дар соҳаи рушду numӯи футзали тоҷик мо тасмим гирифтем академияи футзали сипарро тақвият бахшем ва роҳандозӣ кунем ки дар оянда аз ин академияи футзали сипар як ҷавонон, як наврасоне ба воя расанд ки дар оянда чӣ хеле ки айни ҳол футзалбозони мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ тоҷикистонро муаррифӣ карда муваффақиятҳо ба даст оварда истодаанд, онҳо низ давомдиҳандаи кори инҳо бошанд. се сол пеш бозии рафиқона бо дастаи русия буд ки вақте ки мо ду бозии рафиқона доштем, дар якташ мо бурд доштем, дар дигараш бохт, аммо дастоварди асосии мо дар ҳамон бозиҳо чӣ буд? мухлисо дастаи моро бо чашми дигар диданд, бо як боварии дигар диданд, яъне ки мардум ба дастаи футзал бовар кард ки дар ҳақиқат мо ҳам метавонем дар арсаи байналмилалӣ ҳарфи аввал занем, садои баланд занем. насли тиллоии футзали моро дар симои ана ҳамин мунтахаб дидан мумкин аст ки моро сазоворона дар ҷоми осиё муаррифӣ намудаву барои миллат роҳхати
ҷоми ҷаҳонро ба даст овард. баъд аз баромади бомуваффақона дар ҷоми осиё 2024 тими миллии футзали тоҷикистон ба ватан бармегардад. بار دیگر برای همه شما مبارک باشد. ما با نیروی قوی شما باوری داریم و باور داریم که در چمپیونات جهان شما یک بازی насли тиллоӣ мегӯем миннатдори худ ба ҳамон роҳбарони даста ки даста ташкил карданд. мисол дастаи Сипарзафар Раҳмонов, дастаи Газпром буд, Хуршед Пиров, мутаассиси дастаи Бонки Миллӣ Наврӯз Қурбон, дастаи Истиқлол Шоҳрух Саидзода, дастаи Сору бародарон Тоҷин ва Нурин Давлатов. Ба мо бояд миннатдорӣ кунем ки мо бозингар аз киҷо мегирем. Онҳо маош метиҳанд, шароитро фароҳам меоранд, мураббиёни хуби хориҷӣ мебиёранд. Мисол ҳар як бозингар аз як мураббӣ як чизе меомӯзад. асос насли тиллоӣ мо бояд раҳмат ба ҳамин нафарон гӯем ки даставо ташкил мекунанд. ин бачаҳое ки ҳозир ба чемпионат ҷаҳон рухат гирифтанд, ин насли тиллоӣ номбурд кардан мумкин аст, барои он ки дар вақте ки мо дар қадамҳои аввалро дар футзал дар ҷумҳурӣ мекардем, дар он вақт ба мо бисёр мушкил буд, аммо аз дастмон чизе ки омад, чӣ коре ки кардем, мо дар мусобиқаҳои сатҳи осиёӣ ҳамон ҳунари худро нишон додем. Аммо ин бачаҳо бо бозии худ нишон доданд ки метавонанд на фақат дар осиё, балки дар бо тимҳои сатҳашон баланд дар ҷаҳон бозӣ кунанд. худи ҳамин чемпионати ҷаҳон иштирок кардан албатта барои футзали тоҷикистон ин як қаҳрамонӣ аст. албатта сатҳи мо аз ино паст нест. беҳтарин саҳифо аз пеш аст. мо дар ҷоми осиё ҳеҷ вақт дар панҷбора набудем, сазовор шудем, ҷо гирифтем, ҷои панҷум. мо дар ҷоми ҷаҳон ягон маротиба иштирок накарда будем, рохат гирифтем. Во-первых, это историческое событие. Мы к этому 20 лет шли, больше 20 лет, чтобы сборная на чемпионат мира попала. Это уже достижение. яке аз гурӯҳҳои бақувваттарин гурӯҳи мо ҳаст, аммо ман бисёр боварии комил дорам. Медонам ки бисёр бачаҳо нағз мекунанд. Одни чемпионы, это чемпионы мира, Европы, действующие португальцы, супер сильная команда Марокко и чемпион зоны Океании. И зоны Конкакаф – это Панама. варзиш мақсадаш он аст ки миллатро бояд якҷо кунад, миллатро бояд муттаҳид созад. мо шумо шоҳид ҳастем ки дар ҷоми осиё вақте ки дастаи мо дастовардҳои навбанаро ба даст мегирифт, тамоми мухлисо аз тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ва на фақат аз Тоҷикистон, берун аз кишвар хеле ки муҳтарам роҳбари давлат қайд карда буданд ки 50-60 миллион тоҷики дунё аллакай таваҷҷӯҳ мекунад, аллакай мухлисӣ мекунад ва ин барои обрӯи давлати мо, барои нуфузи давлати мо хеле ва хеле хизмати калон мекунад. бо гузории чанд муддат футзал дар тоҷикистон мақому манзилати дигар касб карда, мунтахаби мо дар мусобиқоти фароқоравию фароҷаҳонӣ аз худ сару садо рӯшан кард ва акнун дар олами футзал моро эътирофи дигар карданд. дар ин миён футзали занонаи мо ҳам тақвият ёфт. агарчи барои расидан ба ҳадафҳои бузург дар футзали занона моро анҷоми корҳои бузурге дар пеш аст, аммо муҳим аз ҳама ин ки мо дар роҳи дуруст қарор дорем. албатта ин яке аз қадамҳои асосӣ аст ки ҳамин футзал пешрафт. моро хеле эътироф карданд ва дар чанд сину сол байни духтаро байни бачаҳо дар тамоми бигем самтҳо ҳамин мусобиқаҳои футзала мегузарад. солҳои охир мусобиқаҳои кафа мегузарад, бозиҳои рафиқонаи байналмилалӣ бисёр дар сатҳи баланд мегузарад. дар пушти ин муваффақиятҳо меҳнатҳои шабонарӯзии муҳтарам роҳбари федератсия, командаи федератсия буд ва барои мо зарур аст ки бозам ин корро идома кунем ва аз ҳамин зина поён нашавем. барои ба худ расидан бояд гоҳо аз худ гузашт ва моро ана ҳамин масъулияти бузурги дар пеш аст ки умедворем номи тоҷик якбори дигар дар олами футзал ғулғула хоҳад андохт. ҳозир баргардем соли 2014
ма дар гумонам надоштам ки сарнавити мунтахаб мешавам ва мо ба чемпиони ҷаҳон роҳ мебарем. ранги афсона буд. саи кӯшиши зиёд мекардем ки дар ҳар бозӣ кӯшиш кунем ғалаба кунем ва мухлисони худро шод гардонем. давлату миллатро тоҷикистони азизро сазоварона дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ кунем.